кадом банди хароҷотро махсусан дар деҳот оилаҳои муҳоҷирони меҳнатӣ метавонанд ки ихтисор кунанд? агар вай 1000 сум ақалла 10 сумон пасандоз кардан натавонад барои оянда, албатта вай гуфт 1 миллион доштагӣ боштам идора карда намешавад. баъзеҳо пул ҷамъ мекунанд, лекин як моҳ ду моҳ пас вақте ки бо кадом як мушкил пайдо мешавад ё кисашон бепул мемонад, ҳамон пулро бо гирифта сарф мекунанд. бачаҳом Россия кор мекунад, дигар мегӯяд як рӯз пула бачааш фирстондаст, саҳар мехезам ки бинам аллакай ҳамон $200 дар ни дег ба. мегӯянд ки маблағҳое ки мефиристанд он қадар маблағи зиёд нестанд, бо ягон тиҷорат ҳам карда намешавад, ира ҷамъ ҳам карда намешавад. албатта мешавад. даромади гирифтагиша барои ваи хурди хӯрок ё пӯшокаи оила хароҷот намекунад. аз вай ҳам боз ягон идеяи соҳибкорӣ мебояд. аслан маблағ аз бонк гирифтааст шавҳараш, чӣ кор бояд кунад? вай фикр мекунад ки ҳар моҳ шавҳарам пули фурсонда истодааст, ман бояд амина то ин моҳа ҳамаша хароҷот кунам. бояд ҳатман пули мабодот дошта бошад. боигари ҷаҳона байни ҳама мардуми кураи замин баробар тақсим каратем, агар баъди 1 сол ҳамин маблағҳои будагӣ ба ҳамин дасти 1% одамои боитарини ҷаҳон мебиён.